салом алейкум мардум. این منتوی ما ایدیگه منتو فرق میکنه. نگاه که منتوی نام ریگه خمیرش دچیو تنکای پوست پیاز باری این گوشتی درن شبین بهش بیاره برتوه این نخود داره دونش منتوی آدورک این میگه پارس منتو قطعی میگه چکه 330 روبل منتورا کلانی شبین بیو برادر خیر منتورا راحت نکنی اونکه جواب میتیم که بهترین منتوهای عجایباتی بدای باور کن همش قایدوی ادرسای قرطابخانه ما در شهر سنت پتربورگ مترو پریمورسکی در ژلезноводский 68 қабули моҳи шарифи рамазон сар шуд. Кадом нафаре ки сафар карданем ба хонаи Аллоҳ ин имиҷа дар рақамҳои телефони ширкати ҳаҷ центр меброяд, занг мезанен, ҳамин акаҳодас муроҷиат мекунем. хоб аз Москва 30 рӯзаш $1500 парвозҳо мунтазам бо роҳбалати тоҷикӣ, роҳбаладое ки забони узбекиро медонанд ва ба забони русӣ бо мефаҳмонанд, яъне роҳбалатҳои бо таҷриба. 10 рӯзи аввали моҳ мега кадом нафаре ки 10 рӯзи аввали моҳ да сафар мекуна $1300 ва кадом нафаре ки 20 рӯзи аввали моҳ да сафар кардани $1400 ва кадом нафаре ки 10 рӯзи охири моҳ да сафар кардани бошад $1600. 40 рӯзаш $1800 ва 30 рӯзаш боша $1700. рақамҳо дар рӯи экран мебурам, маълумоти пурраро метавонед ҳамин ака худаш пурсон шавед ва аз номи шабакаи Исмоили Тоҷик гап занед. тӯҳфаҳои бениҳоят хуб шуморо интизор аст. як китоби Қуръон, 5 литр оби замзам, якта эҳром ва аз номи ширкати Исмоили Тоҷик, яъне аз номи қурутобхонаи Исмоили Тоҷик, аз номи авиакасаи Исмоили Тоҷик ва аз номи чӣ мегӯянд ҳиҷомаи Исмоили Тоҷик бо як тӯҳфаи бениҳоят беҳтарине ки иншааллоҳ шуморо хирсанд мекунад. занг занед, ҳамин акада муроҷиат кунед. Okay, just oh no! Gita pasa, gita pasa, gita pasa, gita pasa, gita pasa, gita